бахшида ба ҳама духтаракҳои тоҷике ки айна будани шароит ва аз зиндагии сангин маҷбур мешаванд ки ба мулки ғариб бираванд, баҳри кор кардан, баҳри ёфтани суме. аммо мутаассифона баъзе айво ба номи паст бармегарданд. аммо ин ҳаётай ҳаёти қини бепадарӣ, оилаи бекор муҳтоҷ ба кӯмак дастнигари хеша табор. рамазонда ба ифтори мардум мегзарондан рӯза, рамазонда ягон суме битаншон фитри рӯза. рӯзои ид хонаи бедастархони юво, рӯзои зод рӯз шонда хонаи бемеҳмони юво, хонае ки ғамчу занҷир биди ханда чӯришта шукр мекан ба ҳаёте маъқул набуда ишка. духтарак модари пир як хоҳари маиба ба худо супориду пеш гирифт мулки ғариба. модар дуом бите гуфт берам ин ҳаёт намеша, модар нара гуфт духтари ёши беандешам, гуфт хоҳар та ёрдам дар кор шид мо чо кунем, тунести мерай мулки бегона, қати ки дар куҷо мести суми билет надорем мо. гуфт оча қарз бики ҷон ба лаб овардаш ин ҳаёти сангину вазни суми билет пайдо шидама киш се моа қарз дод модар ба чашми тара дили нохоҳам дуо дод ҳаво паймо да осмонай дили модар nolonай худовандо ба ту меспорам духтараки нодон ма мулки бегона қин буд неки ӯ ҷои кор ё фойли ки якама ному фамилияи модар да партов модар беҳад хирсам буд шукр кард ки да бармай хирсам буда ки неки ай оянда бехабаре камбағал азоде хор доим да пои лич мезана духтари тоҷик да дасти як тоҷик мезана бовар мекна ба ишқ духтари ёши сода нафаҳмид ки ишқ наву мебаранш истифода пацане гӯё нерзишти лабша кашон кард гӯшта хонавода ва обрӯра духтарак фаромӯш кард гуфт биё никоҳ кунем зиндагӣ кунем иҷар мод ман мерем ватан да туе мекунем ҳавас хӯрад мол духтар розӣ шид майли гуфт муло ёфтан намуҷа гуфт ма кор мекунам ту хона да биши хиштучам гуфт реки ё чата нагу пирса бугу асти корда барои ватан бирем ай сарроӣ кунам хускор татирам дар пеши ёча дай хона ба обрӯ бубро духта гуфт чиқа одами хубай шукр худоё гуфтам дӯстам медора ҳам мефаҳмидаги бачай неки бад мефаҳма ки пошлиш дарӯи лахчай баъди се моҳи ҳаёт бача ранги ярӯз кор рафт неки ранги яршаба хона наёмад дидав духтарак до паника кофту кови шӯпаноишта яке расондан да гӯшаш хабари нохуша гуфтан нодина оилӣ гирифт имрӯз билет доштак рафтак тоҷикистон туй дора қатъи дӯст дошташ бля ана ҳаёт ана переворот дасто да пушти сар гирья нола ба войдод ису охири моҳай суми квартира надода духтарак хонашин шид корам ай дасто дай бесуму бекор бехона берун да гишна неки идофтоқа небояд кӯдака шикам да беҷову бемакон якум шав баъд аз рӯз шид шави дуюмай тарафи кайфи ё таҷовуз шид шави се